Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Падарон, модарон, абҳо, бародарон. Ман модари дута фарзанди маъюб Билолҷон ва Муртазоҷон. ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. пеш аз ҳама рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям ҳамватанони азиз. баъди рӯз як модари азиз аз ноҳияи рӯдакӣ бо мо ҳамсӯҳбат шуд ва гуфт ки ду фарзанд дорам ва фарзандонам ба бемории ДЦП гирифтор аст ва зӯрамон намерасад ки инҳоро табобат кунем. ва ҳамин модар видео кардааст, ба мо равон кард ва гуфт ки ҳамин видеоро дар каналатон партоен ва боварӣ дорем ки ҳастаи бародарое ки кӯмаки худашонро ба ин модари азиз мерасонанд. бародарон, номерҳои картаи Сбербанки бародари ҳамин модар аст ва номерҳое ки дар рӯи экран шумо бинед ба картаи Спитаминбонк пайваст аст ва ин номерҳо дар дасти ин модар кор метавонад. метавонед ки занг бизанед ба аз ҳоли фарзандони ин модар бохабар шавед. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Падарон, модарон, абҳо, бародарон. Ман модари дута фарзанди маъюб Билолҷон ва Муртазоҷон. Билолҷон 2009 мебошад, 13 сола ва Муртазоҷон 2013 9 сола мебошад. беморишон ДЦП аст. судраг мегирашон, гап намезананд, роҳ намегарданд аз сабабе ки судрагиёшон бисёр буд. аз гапзанӣ, аз роҳгардӣ монданд, ҳатто худма намешиносанд. ҳамин рӯз Билолҷон ай больница буровардем, 2 рӯз дар реаниматсия буд, 6 рӯз дига дар палата сабабе ки шароит мо наши забонхат нависонда буровардем, қарздор шудем. хунпартоӣ дошт, ба ҳамин хотир бурдем больница ховш кардем. касе наметавонад аз барои дар моҳи шаҳри рамазон ба ин бемориҳо кӯмак кунанд, то ягон табобатҳошон, ягон дорувошона бигирем. доруи пастаянкашон барои судрагиёшон ламиктала, депакин хрона, декалсина, як витамини дигашон. касане кӯмак мекунанд. картаи Сбербанкмон чунин мебошад: 54 69 54 00 24 19 95 47 мебошад. абдулқосими қурбоналӣ мебарояд. ва картаи Спитаминбонки Тоҷикистонмон 60 33 51 01 11 36 85 71 мебошад. ба номери телефоном пайваст аст. 901 00 47 46 мебошад. назар ва голдаста қурбоналӣ намебарояд. беморидорӣ мушкил аст, ба ҳамин хотир касе наметавонанд кӯмак кунанд. дута фарзанди маъюб, як рӯз дар хонаем, чанд рӯз дига дар беморхонаем. як рӯз иш бемор мешавад, мебарем хоб менем, рӯзи дигаш иш мешавад. мехед падаршонам кор карда наметавонад, аз сабаби ки ҳамин кӯдакон бисёр вай мешаванд, бемор мешаванд. якҷо кор мекунам, кӯдакҳоро больница мебарем, мехобонем, инҷа медавем, унҷа медавонем, шом кӯдакҳоро. ба ҳамин хотир кори соз карда наметавонам, бо ҷои кори пастаянам надорам, гоҳ кор меоям, гоҳ намеоям. ёрдам кунед акҳо, абҳо, бародарон. ба ин беморҳои ман касе ки хайр мекунад, алло хайрои кадагиша ба даргоҳаш қабул гардон. алло ба иқайдидаи фарзандаи ман хайр мекунад. худованд ҳазорҳо аз шумо бития, алло баракатон бития. худованд дар куҷое бошед, дар пушти паноҳтон нигаҳбонтон бошад. ҳазор раҳмати худованд, алло нигаҳбонтон бошад. рӯдакӣ ҳастем, ба хотири ҳамин беморон Билолҷону Муртазоҷон дар ҳамин шаҳр дар тарафи Зарафшон як квартирада ҳастем. барои табобатҳоям ё як шава як чи бемор мешаванд, судраг мегирашон, кори файрод мегирем, мебаремшон. дар қишлоқ наметонем, шароити хонамон хеле вазбин аст. ба ҳамин хотир дар ин шаҳр омадагем барои табобатҳо духтар рафтан осон шавад. касе ки хайр мекунад, алло хайрошон ба даргоҳшон қабул гардон. касе ки наметавонад, дар ҳаққи беморҳои ва якав дуо кунанд, то дардошон ва шикмон осон шавад.
ҳазор раҳмати худованд аъло нигаҳбонтон бошад. иншоалло дуогӯ ҳастем дар ҳаққотон. касе ки хайр менад дар ҳаққотон дуогӯ ҳастем иншоалло ҳама вақт дар намозамон. ҳар касе чӣ қадаре ки метавонад ба қадри имкон дасти кӯмаки худашро ба ҳамин модари азиз бирасонад. саломат бошед. худованди меҳрабон кулли мардуми муҳоҷирро ки ин қадар оилаҳои камбағалро дастгирӣ мекунанд, худованди меҳрабон ҳамаи шуморо бо дасти пур, бо сари баланд ба назди падар модар барбигардонад. ва дар ин моҳи шарифи рамазон қарор дорем. худо кунад ки рӯзаҳои гирифтаҳои мо ба даргоҳи аллоҳи таборак ва таоло қабул бигардад ва ҳар кадои мо чӣ орзу ва ҳавасе дорем ба орзу ва ҳавасҳоямон бирасонад. худованди меҳрабон ҳаматонро нигаҳбон бошад. саломат ва зинда бошед.